Бенди мусиқӣ ва сабти овоз аз Фарахманд Каримов. Оҳи дили марате ҳози ту намедонӣ, ҳози ту дар куҷои ои мара намефаҳме. Медонум мадазори сери дил та намегӯӣ, медонум беқарори ту мадар раҳме надорӣ. Шабода таи борон рафтестам оҳиста, фикри хаёлам тадайс намекунам дарда. Нигоҳ ку гули ман мехонум абалам, ҳар як мисраи шери ма барои ту мадам. ҳози дар бари ман мемонӣ то нафаси охирон, дар пастиву баландиҳои зиндагӣ мара то ханамо. дар варақи хаёлу менависум бо хони дил, азоби марафам бе ту буда мушкил. ёди ҳамун рӯзое бо ту будани ман, аку ай мадуриву намекунӣ ёде ман. қасам мехӯрам ки ба ҳеҷ кас надорум ҳавас, бо ёди ту мемерам то охирон нафас. оҳанги дили зори ман захми танат шавад, пироҳани хунини ман барот кафон шавад. рӯзе назар кунӣ ту бар саги мазори ман, афсӯс наёби ту маро гарди зори ман. агар ки як лаҳза дардомам мекарди ҳис, мумкин ки ҳамон вақт дигар мешад сарнавишт. рӯзе мешавад ки ту мара мекунӣ ёд, будон ки ҳамон рӯз ҷонат мекуна вафот. бо як овоз гирья кардан мезани дод, то гӯши ман намерасад ҳамон садод. кафани ман мешавад куртаи танат, карди ту хиёнат, ишқ расид ба охират. хиёнаткор нате мара дига озор, танҳо мондан беҳтар, зиндагӣ шудам безор. бигӯ ки то ба кай дардам мекунам ба ҷо, бигӯ ба дарди ман кадом табиб метан даво. дига ғамам нате ҳамиқат дорум хоҳиш, бигӯ ки то ба кай ин дил мекуна нолиш. бикои баъди 100 000 сол ту меҳри ман, худо шоҳид наёби хоки сари мо. оҳанги дили зори ман захми танат шавад, пироҳани хунини ман барад кафан шавад. рӯзе назар кунӣ ту бар санги мазори ман, афсӯс наёби бу маро бу гарди зори ман. оҳанги дили зори ман захми танат шавад,